Салом алейкум мардум. Имрӯза обзори мо аяблошка дидем. Samsung A55 мешавад. Дар магазин Яфон гуфта намонад памятои Samsung A55, памяти 8/228, 8/256 ва оперативкаш 12/256 тага мешавад ва заминҳо бошад. Якча барои шумо имрӯз обзор карда мегзарем. Пеши видео тамошо кардан якта мегам халсай болора бужак лайкамон, дар канал обуна шав, видеои нав, обзорои нав ососа рафтан мегирад. Имрӯз эфир карда будем, бисёр одамон нашоти Samsung A55 бисёр пурсида буданд. Ана ка братан наиску Samsung нашоти A55 ё чӣ хелай баъди видео тамошо кардан, баъди обзор тамошо кардан фикрта навис. Ҳолиан лайка намонди? Лайкамон, обзора мебинем озӣ. Samsung A55 уже ҳама медонад ки уже дигим солае ки дар дри коробкаш ай беғарзи якта кабели Type-C ба Type-C дига ҳичи намешавад. Ини ҷа ҳуш мекунем. Ини пакетчак барои телефон монданаш. Ане бошад скрипка барои сим карта уи карданак. Ане бошад кабели Type-C ба Type-C. Type-C ба Type-C. Ида маҷбур якта блоки Type-C ба Type-C бигири. Инҷа бошад документҳои Samsung, ай тарафи компанияи Samsung. Дига ҳичи надорад. Ҳама қачи дорад. iPhone ягон фарқа надорад коробкаш. Ва ҷода бошад Samsung A55. Се камера дорад. Ҳамаш кор мекунад. 50 мегапиксел основной камераш, мобайлдагиш 50 мегапиксел. Иш бошад микрокамера, анаш бошад 16 мегапиксел ёрирасонош ва спичка дорад. Глянсови корпус дорад, пай даст мемонад вақти қапиданда. ва ҷада бошад фронтални камераш 32 мегапиксел, ҳоз зада сима қабидагӣ бошад, оперативкаш 12/256, ҷои колонкаш Type-C ва ҷаш бошад колонка ай боло, колонка надорад, фақат якта колонка дорад. Ай боло бошад симак барои симкарта, симак мегӯм, симкарта дита мебарад. Ай пара яки якта симкарта, якта дига флешкарта. Ай пара бошад ҷои киштанак ва ҷои баланду пасткунак. Дар рӯи экран бошад отпечатки палец мешавад. Ай сабаби ки супер AMOLED экран дорад. Samsung A35, A25, A55 AMOLED экран, супер AMOLED экран дорад. Ай ҳамин сабаб экраншо дар экраншо мемонад отпечатки палеса. Ва ози телефон гиром мешавад ва актив кардан шамаша гузашта мебинем. Агар ки шумо дар телефон дар кор бошад, медонед дар ҷо муроҷиат кинед, номеро дар рӯи экран, WhatsApp, любой намуди Samsung, моделҳои навш S ҳастай ва A моделҳо ҳастай ва Redmi Note 13 Pro, Redmi Note 13, Redmi Note 13 Pro Plus, Tecno Spark, Honor любой модел ҳастай, просто дар WhatsApp алоқа мебарои херда бапурагӣ мефаҳмонад операторо ва рафтем дар иҷа активш мекунем телефона. Вақте телефона гирифтим, инем хеле бояд актив кунӣ. Русия мемонӣ, ҷада мери на чат ва иҷа ам мерем барои видео дроз нашиданаш DX мемонам. Вақти монтаж карданда барои чи дроз кардан нашавад. Вай Samsung сразу гиром мешавад, ранги телефон як соат намеси актив карда ва сразу кор гаиса. Ва прямо ҳамин телефон гиром шиданаша ма медром прямо настройкаш на шумо дар нишон метавон. Телефони Samsung абнаидраф. Телефони Samsung A55 5G. Правильно? Вай ҷада бошад па оперативкаи 12. Оперативкаи 12 ва 256, ва зарядш бошад 48%. Ва гиром кардем дига чиша мебинем? Сурата дигирам оператор чиқале. Просто шофӣ кардам. Ва ҷада бошад ҷои камераш, бачаҳо дар эфир бисёр мепурсиданд чӣ хел камера мегирад. Во камераш ҳам хел мегирад. Ва айне бошад DX 10x пеш меравад, кароче 10x дар витринаи чӣ телефон дорӣ метонӣ. Ва айне бошад фронтални камера. Чо кади брат баро хуб уже ма кнопка ҷакира сурат гирифта. Ва чӣ ме портретан гирифта мешавад. ҷа видеозапис ҳастай. Айҷа буда Full HD 60 fps. Вообще буда 60 fps да хуштар одам вақти ҷимиданда хушрӯ мебинем. Ва бошад телефони Samsung A55 я сечои дадрио кор мекунад. Хоҳед проверка мекунед, дар комментария нависед, дар видеои шорт ира уже проверка кардагӣ метонед бемалол бинед. Samsung A55 дадрио 100% кор мекунад ва гуфта намонад
ҳамун адреси мо метро Моторск ки выходи 4 торговый центр Зеленый метавонем бемалол муроҷиат кунем ё ки дар дигар шаҳр бошад дар ҳамин номерҳои рӯи экрандаги WhatsApp алоқа мебироё меги брат мада ба почта равон кунам ҳамун телефони 55 ё дигар модела. Агар ки дар Тоҷикистон бошед тамошо кардаиста бошед ба Тоҷикистон равон мекунед дар муддати 3 рӯзи корӣ мерасад 700 рубл пули доставкаш мешавад. Саломату хонавод.